ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба видеои мо. имрӯз видеои навбатии моро шумо аз бозори Корвон боз ҳам мебинед. аз тарафи пажарка 1-12 сеюм ряд беҳад ламиражои аднатонера пирсон шуда буданд подписчикои мо. анами новинкаҳоро хостум барои шумо нишон диҳем. ҳамашон хе сангзадагӣ бинед, чихе хушрӯ кардагиян. нархҳои ино, нархи донаш 180 сомонӣ. касе ки бисёртар мегирад бо арзонтарак мешава. беҳад рангҳои фасон, рангҳои хушрӯ, чӣ тавре ки мебинед ҳамашон хе узор кардагӣ, сангча задагиай, сангош дурунош ҳамон хе пурра. агар дар кор бошад доставка дорем. рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай шумо нависед, доставка мекунем. ана иҷода дидед ваяй бо гилиш ҳамхе гили шапарак, нусхаи шапарак аниқтараш чихеле ки медонед ози материалҳои қиматида бисёртар ҳамхе гили шапарак ё ин ки вишивкаи шапарак биромадагиай недала миражам биромадай. сангчошон ҳамхе валнаяю байнашонда гилча хеле хушрӯ. рангошон фасон. мо тавассути почта равон мекунем. агар мисол шумо хоҳед ки ба Русия равон кунем, мо ҳамаи шаҳрҳои Русия равон мекунем ва дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. на марҳамат нависе бо ма дар WhatsApp хушрӯтарак, пурратарак мефаҳмонумтона. ва як чиз дига дӯстони азиз ки бисёр менависанд ки чаро мо занг задем шумо ҷавоб надодед, дар зери комментариҳо менависанд. тамошобинони азиз, дар ҳар видео ма гап мезанам ки илтимос дар WhatsApp вақте ягон чи пурсиданӣ бошед нависед ё ин ки голос равон кунед. ман албатта ки ҳамин ки мисол бекор шидам шумо да бо пурратар мефаҳмонам, саволтона ҷавоб метиҳам. хулас ҳами хел ҳанами сериш хушрӯ аз и ду ранги фасонаш мондагиай, ҳаманам хе вайш сери ва ҳам коричневича. ҳар душам рангҳои евростилай, рангҳои фасони хадавоян. наметавонед ки дархост кунед, доставка мешаванд. ино новинкаҳои ламираж.